Ассалому алейкум ба кулли подписчикони канали Мошини фурӯшӣ. Бародарои азиз, зинда сарбаланд бошед. Раҳмати калон барои дастгириҳои бениҳоят хубтон. Бародарои азиз, дар навори имрӯза танҳо тасмим гирифтем мошинҳои Opel-ро баҳри шумо пешниҳод кунем. Мошинҳо ҳархелаанд, бо нархҳои дастрасан ҳастанд, қиматан ҳастанд. Шумо хоҳиш мекунем танҳо наворро то охириша тамошо кунед. боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд ва як чиз дигар гуфтан, шахсоне ки меҳмонен бисёр такрор накунем, ҳатман дар канали мо подписатсия кунед, як донаи лайк рамонед ва инсоное ки мошини фурӯшӣ дорен дар рақамҳои рӯи экран буда метавонед мошинои худро равон кунед. мо кӯшиш мекунем дар навори оянда бо ягон нархи дастрас арзонак баҳри харидорон пешниҳод кунед, рекламаи беҳтарин кунем. Зинда бошед, мо навора шурӯъ мекунем. бародарои азиз, мо навора шурӯъ мекунем. Якум мошини фурӯши Opel Astra F мебошад дар кузуфи седан. хоб соли барориши соли 1990 ҳатман бародаро подписатсия кунед. бахшиш дар баин гап. объем моториш 1.6, сӯзишвориши бензини холӣ, коробка передачаи мошин механик мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара. нарша 21,000 сомон гуфтаест бародарои азиз ки ба қирби ҳозира гардонем 127,000 рубли рӯсӣ мешавад ва соҳиби мошин қайд карда ки як сола техас мотор дорад, 4 баллон дискаи нав, коробка мотор состояниш хуб, расход фақат кам тараккуз шуда дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед бо маълумоти муфассалтара дарёфт кунед. бародарои азиз, канали нави мо бисёртар дар иҷа навор мешавад. шумо хоҳиши тиллои бародаро, хоҳишҳои профессиони ҳама каса подписатсия кунед. наворро идома метаҳем. бародаро танҳо Opel дар комментария бисёртар дод, ба ҳамон хотир мондем Opel Astra F дар кузуфи универсал, яъне караван. солош соли 97, солои кананест. объем мотор 1.6, ҳам бензин ҳам газ, ба тамоми санъатиш ба қонуну қоидааш кор мекунад. коробкааш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва бародарои ҷон, ин мошинам дар вилояти Суғд, шаҳри Исфарада қарор дорад ки 30,000 сомонш гуфтаест, лекин ба қирби ҳозира гардонем 182,000 рубли рӯсӣ мешавад. ҳолатша беҳад таъриф кардаест. мошина гуфтае беҳад ҳолатш хуб аст. бародарои азиз, касе ки харидорен метавонед бирен пешӣ бинен ё ин ки занг занед, маълумоти муфассалтара аз худшон дастрас кунед. рақамошон дар рӯи экрани мо шумо ҳаст. бо навора идома метаҳем. бародарои азиз, Opel Astra F бояд дигар баҳри шумо пешниҳод мекунем. соли 96 мебошад. объем моториш 1.6, ҳам бензин ҳам газ кор мекунад. коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва бародарои азиз, бародарои ҷон, ин мошинам дар Исфара қарор дорад, дар вилояти Суғд. нарша 35,000 сомон гуфтаест ки 212,000 рубли рӯсӣ мешавад ва бо диққат гӯш кунед. бародарои соҳиби мошин чӣ гуфтаем? мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ҳолатиш хуб аст. мошин корейская. гапи бисёр намезанам. мошина биёбин, маъқулат мешавад, 100%, пушаймон намешавад, хизматам мекунад, гуфтаи соҳиби мошин. рақамош дар рӯи экрани шумо ҳатман занг мезанед, бо айхчон маълумоти муфассалтара дарёфт мекунед. ҳамватанони азиз, шахсоне ки дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. ҳатман як донаи лайки қиматбоҳои худро барои заҳматҳои дарозмуддати мо ҳатман бимонем. бародаро навори худро идома метаҳем. бародарои азиз, мошини навбатии Opel Astra G мебошад ки дар кузуфи хеҷибекаи соли барориши мошин соли 1998 мебошад. объем мотори мошин 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин, коробкаш бошад механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бародарои азиз, наршад 33,000 сомон, ки 200,000 рубли рӯсӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки бензини холия, газ надорад, мошинчара состояниш хуб аст. ба талаботи ҳозира бародарои азиз ҷавобгӯ ҳаст, қайд кардаи соҳиби мошин. рақамошон дар рӯи экрани мо ва шумо. касе ки хоҳиш дорен, яъне интересоват карданен ин мошина, дар рақамҳои рӯи экран буда метавонед муроҷиат кунед, ба тариқи тамос занг занед прамой айхудчон пурсон шавед маълумотои бештара. бародарои азиз, мошини навбатиро баҳри шумо пешниҳод мекунем. дар зери комментария мехоҳем шумо Opel Vectra мебошад. соли барориш соли 1996.
авио моторш 1.6 танҳо бензин, коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва мошин баҳодурои азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 38 000 сомонаш мегӯяд. Бовар кунед баҳодурои азиз, хеле 2.5 соат таъриф карда соҳиби мошина. Қайд карда соҳиби мошин ки ҳуҷҷатош то 2023 моторш умуман газа хеле наздикӣ рафтагӣ нест, як даст гаштага, тоза нигоҳ карда. мошин беҳад мех ки меравад баҳодурои азиз, барои харидорони хеле воқеӣ мошин савдо бо мешавад. Сабаби фурӯхтани мошини дигар гирифта соҳиби мошин. ҳамин касе ки мошин харен, биёен бинен мошина, пушаймон намешен, обратно намерен, ҳатман мошина мехарен. Қайд карда соҳиби мошин беҳад таъриф карда, рақамош дар рӯи экрани шумо бо метавонед як бор занг занед ва соҳиби мошин қайд карда ки ради интерес занг назанад, касе ки харидори воқеӣ аст. братанои нар, ай шумо хоҳиши тиллоӣ дорем, хоҳиши тиллоӣ. ҳатман дар канали нави мо подписатся кунед. як ҳама каса кнопкаи сирхи подписатсяро зер кунед. як донаи лайка шахсоне ки меҳмонен. хуш омадем брат. навори хешро дӯстони гиромӣ мо идома метем. мошини навбатиам Opel Astra F мебошад баҳодурои азиз. дар кузуфи седан, соли бароиш соли 1996 авио моторш 1.6, ҳам бензин ҳам газ кор мекунад. коробкаш механик, мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 29 000 сомонӣ нархш мегӯяд ки 176 000 рубли рӯз мешавад. соҳиби мошин баҳодурои азиз қайд карда ки мошина ҳолатиш беҳад хуб аст. газ, бензин, аккумулятори нав, 4 баллони нав, краскаи нав, фақат мешини ҳай мекунем ва ҳуҷҷатош тамом шуда гуфтага баҳодурои азиз. мотор ҳамаш ягон проблема надорад, мотор пачка. рақамош дар рӯи экрани шумо метавонед баҳодуро занг бизанед ва бо маълумотҳои муфассалтара аз худшон дастрас кунед. рақамошон дар рӯи экран. ҳатман саломи гарми моро ай номи канали мошини фурӯшӣ расонед. баҳодурои азиз, мошини навбати Opel Astra F мебошад. соли бароиш соли 1997. дар кузуфи универсал баҳодурои азиз. баҳодуро ки намедонед, авио моторш 1.6, зушвориш танҳо бензин, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дорад. баҳодурои азиз нархша 22 000 сомон мегӯяд ки 133 000 рубли рӯз мешавад. ва баҳодурои азиз соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин беҳад хуб аст, ҳолатиш ба нархш 100% ҷавобгоҳ аст. маълумотҳои муфассалтара баҳодуро метавонед хитон занг бизанед. рақамоша дар рӯи экран мондагӣ. ҳатман хати соҳиби мошин ҳам суҳбат чунед ва маълумотҳои муфассалтара дастрас кунед аз худи соҳиби мошин. баҳодурои азиз, зиндаву сарбаланд бошен. худо аҳд дарди сари ягонтата набинам. зинда бошен. касоне ки дастгирӣ карден, як дона лайка хеле дареғ надоштен ва дар канали мо меҳмон будем, подписатся карден. зинда бошен. шахсоне ки подписатся карда нестен, мо шумо даъват мекунем баҳодуро як дона лайка ҳатман подписатся кунед. мо кӯшиш мекунем мошинои дилхоҳи шуморо баҳри шумо пешниҳод кунем. дар хизмати шумо ҳамеша бошем. худованд нигаҳбонтон. ай шумо дастгирӣ ай мо наворои пачка.